маълумотҳои муқоисавӣ оид ба зиёд шудани ҳодисаҳои табиӣ дар солҳои охир. соли 2025 дар ҷаҳон 358 офати табиии бузург ба қайд гирифта шудааст. дар натиҷа 16607 нафар ҷон бохта, зиёда аз 110 миллион нафар зарар диданд. зиёни иқтисодӣ тақрибан 169 миллиард доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико арзёбӣ шудааст. барои соли 2026 то моҳи июл дар бисёр минтақаҳои ҷаҳон мавҷҳои гармо, сӯхторҳои ҷангал, обхезиҳо ва тӯфонҳои шадид нисбат ба меъёр бештар мушоҳида мешаванд. аз солҳои 2000 то имрӯз шумораи офатҳои табиӣ ба қайд гирифташуда сол ба сол тағйир меёбад. вале тамоюли умумӣ нишон медиҳад, ки офатҳои вобаста ба иқлим, обхезӣ, мавҷи гармо, хушксолӣ ва сӯхторҳои ҷангал сол то сол бештар шуда истоданд.